بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان سلام. امروز من میخواستم برای چی این کانال حرامسرا номаш من در شما گفته گذاشتم. کسی که نمیدوند که میگویم برای چی؟ برای آن که در این زمین آدم ها فقط مشغول هستند به فسق و فساد، برای یعنی که گرفتن کیفیت مشغول هستند. اگر شما با من باور نکنید، میتوانید زندگی کنید در این روی زمین 30 سال 40 سال بعد میفهمید که این گپ‌ها حقیقت دارد. прямое доказательствош ин ки ҳар як одам саҳрӣ мехезад ва фикру хаёлаш ҳамин ки ҳамин рӯз ман чӣ хел кунаму ҳамин бисёртар пул кор кунам, маблағи ман бисёртар шавад, якти дига нол дар шоти банки ман лицевой шотам добавит шавад ва чӣ хел карда ҳамин ҳаёта истифода барам, ҳамин дунёя. А пул ин давидани одам аз пайи пул нишондиҳандаи он ки одам мехоҳад ки аз ин дунё бисёртар кайфиятро барад. барои он ки бо пул ту метавонӣ, пул ин тарозуи кайфият, яъне ки пул баробар аст ба кайфият. бо пул ту метавонӣ любой кайфро ба даст орӣ. барои ҳама пишти пул медавад. не ки ин ахмақӣ, ин гумроҳӣ калом. гуфти саъдӣ ки тарсам ки ба макка нарасӣ аъробӣ, ки ин роҳ ки ту меравӣ ба туркистон аст. ин роҳ ки ту бад охир ба туркистон рафта мерасӣ. барои чӣ? барои он ки одам ин флешка, яъне ки одам аз об иборат. ба фикрам ҳар хатман 97% аз 100 аз об иборат. а об ин флешка, як қатраи об ҳамин қатра информатсия дар бар гирифта метавонад ки тамоми баҳр ва баръакс. барои ҳамин ҳар коре ки одам мекунад дар хуни вай сабт мешавад ва дар хунаш ки сабт шуд, ин ба фарзандои вай яъне чӣ мегузарад бо хунаш. барои ҳамин ту аз пайи пул давӣ, фарзандои ту ҳам ҳамхӣ мешаванд, яъне ки белка в колесе, аз пайи пул медавидагӣ мешаванд. не ки лекин аз ин болотар чиз ҳаст. ин яъне чӣ? илм, знание. он вақте ки ту аз пайи илм медавидагӣ мешӣ, ана ҳамун чӣ вақт дараҷаи ту реально баланд мешавад. реально ту независим мешӣ, реально аз ҳама зӯр мешӣ. не ки инро бисёр кам одамо мефаҳманд. барое ки агар ту олим бошӣ, фарзанди ту олим таваллуд мешавад, яъне ки майл дорад ҳамин чиз, ва барое ки хунаш ва ҳамин чиз ҳаст. мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз. аз ҳамин ҷо ин ваи худомо ки зарбулмасал ин ҳаминро ифода мекунад. барои чӣ касби падар омӯз? барои он ки хуни ту ба днк ту ба ҳамон чиз запис шудаги через падарат дода шудаги уже да ту. яъне ки ту аз падаратам зӯртар мешӣ. падарат оҳангар будми, ту аз падаратам оҳангари зӯртар мешӣ. мисоли примитивный. ҳабиб
самбо гӯштинг барои чӣ нағз гӯштинг мегирад? Ман тарафдори ҳабиб не. ин кор дар ислом дуруст не. барое ки ислом ин меҳру муҳаббат, якдигарро дӯст доштан. ислом ин агрессивност не, яккаса рӯшба задан не, рафта ба без правила участвовать кардан не, рафта онҷо мисол духтаракҳои луч ҳастанд, ин мунофиқӣ медохил мешуд. Ман ин чизро тарафдор не. Просто гуфтасем ки падараш ҳамуна гӯштингир буд, ин гӯштингири зӯр шуд. Чива? Барое ки хунаш кади ҳамин чиз дода шудаг. барои чӣ ман инро гуфта истодам? барои он ки ман мехоҳам ки ту фаҳме ки ҳамае ки коре ки ту мекунӣ бо хунат запис мешавад ба хунат, ҳар як секунд. барои ҳамин худованд ту ба оддӣ кара Қуръон ба гуфтаи кираман катибӣ, яъне ки фариштаҳо дар кифтатарсон менависанд. Это речь об этом и идет. Просто мо ба оддӣ кара фаҳмондагӣ мо намефаҳмем ки чӣ гуфтааст худованд. баъд ҳар як корат ки запис шуд насли ту ба влият мекунад. ман барои чӣ ина гуфтасем? барои он ки вақте ки ту сигарет мекашӣ, нос мекашӣ, арақ мехӯрӣ, хуни туя ДНК-та ин чиз вайрон мекунад. ман ҳозир намегӯям ки дандонат мерезад, ин ту мешӣ, он ту мешӣ, дихалка тамом мешавад, вай мешӣ. Не, ин ҷора бисёр бисёр серьёзный чиз. Любой намуди кайф ин до такой степени чизи серьёзне ки гени туя уничтожит карда мепартод ва аз паи ина фарзандои ту урод таваллуд мешавад. Тупой, шал, кар, кӯр, ДЦП, имконияташ маҳдуд, ҳар хел отклоненияҳо кати. ман дар ин канал дар бораи дегенератство фақат гап мезанам бисёртар. Дегенератство чӣ? Дегенератство ин таназзул. вақте ки одам аз он одаме ки худованд офарид ба як маймун таваллуд шудагӣ, яъне ки омада мубаддал мешавад. таназзул гуфтагӣ чиз ҳаст. чӣ ва ту кӯча мебурӯи мебинӣ одамҳо зебоне, хушрӯне, мардҳо хушрӯне, духтарҳо хушрӯне, як зана мегирӣ мисол фигураш безеб, намехоҳӣ қадар зиндагӣ кардан. барои чӣ? барое ки ба дегенерат, барое ки падараш нос мекашид ё сигарет мекашид, модараш ҳамин корро мекард. занҳо бисёр дар Тоҷикистон кальян мезананд, нос мекашанд, темболи ҳозӣ, банк мезананд, арақ мезананд ва ё апишти манинҷая, апишти тупоия намефаҳманд ки фарзандошон урод таваллуд мешавад. киндер сюрприз. вақте ки ту ҳамин корро мекунӣ, фарзанди ту лотарея барин, если повезет, нағз таваллуд мешавад. барои чӣ? барои он ки вай мисол 26 пар хромосома, ҳозир 24 буд ё 26, ҳозир дар ёдам нест. ҳамун хромосомаҳо как шарико, ҳамуно кадомаш ки вайрон шавад, ҳамун яйцеклетка ба отправит шавадага, ҳамун хромосомаи разрушит шудагӣ фарзанди носолим таваллуд мешавад. агар хромосоми ҳоли разрушит нашудагӣ, яъне ки осеб наёфта равадага яйцеклетка ва будущий фарзанд шудан ба якта яйцеклетка ани модар мисол, якта ани падар қӯши мешавад, не мисол XY, баъд фарзанд таваллуд мешавад. анамун яйцеклетки модару падар, здорови яйцеклеткаҳо якҷоя шавадага фарзанди солим таваллуд мешавад. агар повреждённый в результате сигарет, особенно нос, ман бисёр сахт противники нос, яъне ки нос аз нуқтаи назари ман ҳамин ки
Тоҷикистон, Ӯзбекистон, як қисми Қирғизистона полни урод карда, туппой карда, ҳамин дараҷа ба оварда расонда, равшану ҷамъшуд кардагӣ ин носҷӯра. Фаҳмидӣ? Ин чизба сахт аҳамият додан дар кор. Ҷамъияти мо то он вақте ки нос аз байнаш бурда нашавад, ҷамъияти хушрӯ, зебо, бо истеъдод, бо ақл нависанда, шоир таваллуд намешавад. Барои чӣ? Барои он ки аз падару модари наркоман, а нос это наркотик, фарзанди солим таваллуд намешавад. олимҳо доказат кардагӣ. Ман даже як олими табиби тоҷикия пешниҳод мекунам, воли ҳамин навораша ёбам, инҷо мемонам. Забонаш кати мегӯяд ки нос 23 маротиба, 22 ё 23 маротиба сахттар таъсираш чем сигарет. Представит кун ки як бор ту нос мекашӣ, худи 23 бор сигарет кашидагӣ барин, як пачка сигарет зиёд даже кашидагӣ барин таъсираш. И соответственно вот так же быстро нос генетики туя уничтожит мекунад. Ва Тоҷикистон ба нос доступни, фаҳмидоси? Як намуди общество наркоман шуданаш доступности ҳамун чиз. ту як сомон ва як халта нос мехарӣ, як сомон ба ту наметавонӣ як пачка сигарет харидан. Мисол як пачка сигарет 20 сомон ё 30 сомон меистад. Ту соответственно нос мекашӣ. Барои ки это доступно, это недорого. Фаҳмидоси? А дуюмаш ин ки то 18 сола ин чизро мефурӯшанд свободно. Даже падару модару бобою бибиҳои беақл ҳастанд ки фарзандошона, набераҳошона нос ба мефирсонанд. Мегӯянд ки рав нос харида биё. Шумо фикр намекунед. Дуюмаш ки, сеюмаш ки, аввалаш ки чӣ ба ҳамун носфурӯшои падарлаънат, носфурӯшо шумоҳон ҳаматон ҳаромхӯр, шумоон луқмаотон ҳаром. Аз тарафи ки халқа Тоҷикистона шумоон урод кардастон, фарзандои туппой таваллуд шудааст, фарзандои чмошник таваллуд шудааст, Ҷамшеду Равшан таваллуд шудааст, ғулом таваллуд шудааст, аз пишти шоҳона носкаш шудааст. Шумо ҳамун чиз ба қӯшӣ, коратон ҳаром. Ман як хел носфурӯша медонам ки аз паси пушти ҳамин нос фурӯхтан ҳаҷ рафта омадагӣ. ин дар какой степени кончени шуданаш дар кор мебахшад одам ки ҳамин кора носа фурӯшаду бо рафта ҳаҷ рафта биёд. Ту чӣ хелин рӯд мешад ки ҳамин чӣ хелин кадом рӯд ки ту ҳамин кора мекунӣ? Ин худи туф кардан рӯи худованд мешад, не? Ки ту рӯйрост кори ҳарома кардааст ки худованд зидди ин чиз. худованд намехоҳад ки фарзандои хеле урод таваллуд шудад. худованд дар Қуръон гуфта истодааст, астаъизу биллоҳ, ва тини ва зайтун ва тури синин лақад халақнал инсана фи аҳсани тақвим. мо одамро офаридем бо беҳтарини сурат. А ту гирифта урод кароси одама. носа мефурӯшӣ ва генетикаш дига мешавад, одамо ҳамеш туппой шудааст. ин чӣ гап? Ту худат ба савол наметаҳӣ. Чорумаш ин ки фарзанд бачи майда мерад, 5 сола, 7 сола, 8 сола, 10 сола, 12 сола, шумоҳо нос мефурӯшитон вайба. чаро дар Тоҷикистон қонуне нест ки гӯяд ки не то 18 солая нос фурӯхтан манъ шавад? чаро нест ин қонун? общество тупою урод шудааст. шумо як бор ҳамин чиза изучат кунед, кани ҳамин чӣ чиз худаш?
Гени одам это генетическое оружие. Нос. аз ҳамаи наркотико дида тезтар одамро урод мекунад. ту хиёл кара ки кайф кара носа мезанӣ, кайф кара мегирӣ, ба хиёл алба ки ин чиз расплата надорад ми. За всё надо платить, Джура. Вот так жестко тебе придется платить. Нос мекишӣ, фарзандат урод таваллуд мешавад, вай занак ягон рӯз страдад мекунад ва уроду мисол худовно шалу кару кӯра воспитывать карда всю жизнь азоб мекишад, ту ҳам азоб мекишӣ, обеспечивать кара вая. Ту хиёл кара носа кашида мегирӣ, кайф кара ҳам ту мегузарад, ҳаётат ширин мегузарад, рафми. Не, Ҷура. За это надо платить. ту чӣ хиёл кара ки худо ҳамеша ҳисоб китоб караги неми. хиёл карда ки ту кайф мекунӣ, это всё ҳам ту мегузарад мерад. Не. худо медонад ки ту кайфа интихоб мекунӣ. худо медонад ки ту сигарет мекишӣ, нос мекишӣ, арақ мезанӣ, банк мезанӣ, наркотики сахтар мезанӣ. медонад ки ту кайфа нағз мебинӣ. но ба ивази ин фарзандот урод мешавад, барое ки ман гуфтам ки хуни ту как флешка, ҳар як секунди вақтата запис кард. ана ҳамун чиза вай передават мекунад фарзанди ту. соответственно урод мешавад ҳами поколеният. кончини тупой мешавад. барои чӣ Тоҷикистон, Ӯзбекистон ҳамеш урод, ҳамеш безеб, ҳамеш хунук, ҳамеш тупой бисёреш. як қисми Қирғизистонам хе, як қисмаш не ки тоза. ман ҳозир ҳамаи намегӯям, ҳам да ман хелин мисол шумо дарҳол зид нашавед ки ту ихе мегӣ ман халқи тоҷик зебо. ман ҳамаи онҳоро намегӯям, ман да ту ҳақиқатро гуфта истодам. ҳақиқат талх. ту як бор савол теки, бародар, барои чӣ ту ҳамин хел фикр дорӣ? Ту савол те? Ту дарам против ман назан. Ман фоидаи ту ба гап зосем. будущий Тоҷикистон ба гап зосем ки ҳамин Тоҷикистон, чтобы он встал с колени, чтобы только Ҷамшуд равшан шуда, ман ба стидна ҳамин чиз. фаҳмидусими ту? Чтобы ки тоҷико як чиза фаҳмад. ку дигар шашаи донишу фарҳанги бузург, ку дигар кару фару наъраи ғулғулфикана. гирьяи ман на аз он аст ки бечора шудам, ҳам на аз он аст ки фарсуда буд пираҳанам. яъне ки ман из-за своей шкуры я не плачу. гирьям аз он ки зибунмояи ин қисмати талх ман сухан гӯям, агар нест яке ҳам суханам. яъне ки ман ҳамин причинеша гап занам, чӣ кор кардан дар корро гап занам. ман ҳозир даже критиковать накаросем. ман гуфтосем ки чӣ кор кардан дар кор, это фундамент. ту агар носа бас накунӣ, Тоҷикистон ба законодательно нос запрет нашавад, ба истеҳсолаш фурӯхтанаш. чаро Россия ба запрещено, чаро Қирғизистон ба запрещено, чаро даже Туркманистоне ки полностью маҳкам запрещено, а Ӯзбекистон, Тоҷикистон разрешено. барои чӣ? барои чӣ ҳамин чиза запрет кара намешавад? гирьям аз он ки зебунмояи ин қисмати талх ман сухан гӯям, агар нест яке ҳам суханам. ман агар дар бораи ҳамин тема гап занам, агар ҳеҷ ки аҳамият наметавонад чӣ гуфтосем. чихе ки гуфтагӣ ман аз талиаи саҳар паём оварам, вале замони ман намехарад талиаи замонаро. яъне ки ман ин паёмро биёрам, замони ман ин паёма задагӣ, замони ман не интересно. любой кора кардан, ягон ҷамъияти дигар кунондан, это надо действовать, это надо меҳнат кардан акор. шумо хиёл кунед ҳам ту мешинед ҷамъият дигар мешавад. не, ҳаракат кардан дар кор яхта. охир яхта даже хоҳӣ ки ту дилат тоза шавад, яхта ҳаракат карданад дар кор, торат карданад дар кор, намоз хонданад дар кор, ҳар як бор.
барои дили худат тоза кардан, барои ҷамъиятам тоза кардан ҳаракат кардам. Чӣ ба мо зидди ҳамин чиз не, чӣ ба ҳеҷ ки дар теми нос гал намезанад, чӣ ба ҳама ҷим хулӯх намегӯяд ки чӣ ба мо ба мисли эрониҳо мисол ба дур намерем, зебо не. Пештар чӣ ба халқи мо ориёӣ буд, доно буд, ихтара халқи хушрӯй буд, ихтара шоиру нависанда Ал-Хоразмӣ, Абуалӣ ибни Сино, Алберунӣ, ҳамаи ҳаминҳо шоиру нависандаҳо, Ҷалолиддин Румӣ, ин чизо мисол рӯдаки беҳисоб шоиру нависандаю мислителё, энциклопедисто, яъне ки тамоми илмҳоро медонистанд. Чӣ ба ҳозир ҳамхел фарзандо таваллуд намешавад? Барое ки гени худомо чиркин шудагӣ, хуни худомо мусур шудагӣ. Фаҳмидоси? Ина ягона чизи изменит кардан наркотика фурӯхтан накор. Нос это наркотик. Ту ё бандаи худо шав, ё бандаи носу сигарету арақу наркотик мешӣ. Хоҳе ки Тоҷикистон дига шавад, тоза шавад, ту ҳеҷ кор накун, просто носа парто, кора чида дигари касо. Ту мехоҳӣ ки дигар шавад, Тоҷикистон дигар шавад, ту обод шавӣ. Носа парто, ту ягон кор намекунӣ. Хостани ту ки ти гуфтае ки скока да дои кӯрмуш борон намеборад. Яъне ки ё ин ки скока не говори халва вар ту слашинистани. Ту ҳамду хостани ту ки ти ягон изменение намешавад. Ту мехоҳӣ, ту яхта ҳаракат кун. Ман да ту нагуфтем ки 10 кисан гӯ ки нос парто. Ту худат носа парто. Манам нос мекашидам зиёда аз 10 сол. Парофтам ку ман ҳамин чиза мешад парофта. Дар бори носа парофтан ман гап мезанам, агар дар кор бошад. Як чанда видеоам мекунам. Чӣ хелин парофта накор, именно чӣ хелин. Ин на самом деле кори сложный не. Не ки ин гени худомоя реально 23 маротиба тезтар уничтожит карда, ҷамшиду равшан карда, урод карда партофт. Афсӯс ки ин ҳамин хел шуд. Не ки мо метонем ҳозир ҳамин корро пешгирӣ кунем, илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. Яъне ки мо як киштӣ бо ҳам вместе плывем в одной лодке. Но мы не можем все время, мо ҳозир ҳамин лодкаҳомо тешик, киштиҳомо, мо фақат обаша гирифта берун пароз кунем, чтобы ки аз як манзил ба манзили дигар рафта расем. Не ки ҳамун тешикро, ҳамун сӯрохии киштиро таъмир накардосем. Яъне ки причинаи асосешро, причинаи асосӣ ин нос ҷӯрад. Причинаи асосӣ ин нос. Одамое ки ин дунёро управлят мекунанд, ин темаи дароз, дурмадароз, агар хоҳед омад гап мезанем, ва ё мехоҳанд ки ягона чизе ки ва ё мегиранд илм. Барое ки илм ки ту любой народа метавонӣ ки как салфетка истифода барӣ. Барои ҳам дига давлатҳои ҳамеша тупой мекунанд ва ё ба восити нос, сигарет, алкоголь, наркотик. Чӣ хеле ки Афғонистона дар пеши чишмат як народи тоза гирифтан, просто наркотик коридан территорияшба, ҳамеша наркоман карда, генетически уничтожит кардан. Дар пеши чашмат, манамин 20 сол, 30 сол. Англичану, американцо. Надидосем ту кӯр неми ту? Надидосем афғон ному нишонаш нест. Намонд. Ҳамеш тупой шуд, ҳамеш лох шуда монда рафт. Тоҷикистонам ҳамхел шуда истодааст. Тоҷикистонам просто нос кардост. Кораша нос кардост. Нос ҳам наркотик. Гуфтсем 23 маротиба тезтар урод мекунад ота. Барои ҳамин нос аз нос сар кардан накун. Хоҳе ки
ҷамъияти худомо дига шавад, аз зону бархезем, хоҳе ки тоза шавему, аз дигар ориёи ориёфару суғдиён шавем, ё тоҷикӣ тоза шавем, носа партам. Дигароям бинига, дар любой ҷо бини ҳамин носа, дар бораш гап зан. Он чизе ки фаҳмидӣ гӯ. Пайғамбар чӣ гуфт? Саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Ту фаҳмидӣ, агар не, хоб бира бифаҳмон ҳамаро. Охиру даъвона анил ҳамдулиллаҳи роббил оламин. То боздид.